Салом, бинандаи арҷманд! Шумо барномаи Ахбори Озодиро мустақиман тамошо доред. Имрӯз сешанбе, 9 октябр аст. Имрӯз дар барнома ин мавзӯъҳоро хоҳем дошт: барфи аввал салоҳиятҳои нав овард, ҳукумати Тоҷикистон ба ширкати АйРС иҷозат дод дар ҳолатҳои изтирорӣ мустақилона роҳро бандад. Яъне шабона аст, рӯзона аст, кормандони мо ҳатман роҳа бо маводи зидди лағжиш коркард мекунанд. Ин таҷрибаро мо дорем солҳои пешам, то ин ки ҳаракати воситаи нақлиёт, яъне яхбандӣ ба вуҷуд наояд, ҳаракати воситаи нақлиёт таъмин бошад. Дар Душанбе баррасии парвандаи Диловар Гулов, писари собиқи вазири энергетика, шурӯъ шуд. Вакили дифоъ мегӯяд, ӯ дар боздоштгоҳ шиканҷа шудааст. Ба сертификати бакорат ҳам бовар намекунанд. Мастонаи 21-сола як сол боз талош дорад покдомании худро дар назди шавҳари собиқаш исбот кунад. То чанди хаб мекунӣ, ҳамеша дастаки товуш мета, ки бугӯй мегӯй, нагӯй, оза ҳамиҷа личи соф ҳамин дар берун мекунам. Аввалаш ки мӯҳо пок лиси мекунам. Ва ҳоло шурӯъ кунем аз боридани барф дар Тоҷикистон. Дар ҷануби Тоҷикистон тирамоҳ ҳукмрон аст, аммо дар минтақаҳои кӯҳиву доманакӯҳи кишвар шаби 8 ба 9 октябр барф борид. Боридани барф нахуст равои нақлиёт, хусусан дар ягона роҳи шимол ва марказии Тоҷикистон, ки аз минтақаи кӯҳӣ мегузарад, душвор мекунад. АйРС, ширкати нигоҳбони ин роҳ, мегӯяд, имсол ҳукумати Тоҷикистон ба онҳо иҷозат дод, ки дар ҳолатҳои изтирорӣ, фаромадани тарма ва ярчу санг, равои мошинҳоро дар ин роҳ муваққатан қатъ кунад. Идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорам Искандари Фирӯз. Боришоти шадиди рӯзҳои ахир дар омадурафти ронандаҳо ва мусофирон дар ҷодаҳои Тоҷикистон мушкилоти зиёд эҷод кардааст. Ронандаҳо мегӯянд, ҳарчанд дар ҷодаҳо барф нест, вале дар ду канори роҳ барфи зиёд ҷамъ шудааст ва ҳамчунин сангрезиву туман мушоҳида мешавад, ки ҳаракати нақлиёт дар роҳҳоро душвор карда, мусофиронро бо хатарҳо рӯбарӯ мекунад. Бор дина шаб омадам, раҳо санг фуромдагӣ, туман, барфу борон задоса буд. Фақат ҳамин санг фуромдагӣ буд, сангу ҳамин коргарои деву кор кардеса буданд, успеть накардеса буданд, сангу беяд бисёр буд. Тарака ҳавои кӯҳистон, як борон меборад, як барф меборад. Кӯҳистон баланд, охи як меборад, як барфу борон, ака ҳамин хела. Вале масъулони АйРС иддао доранд, ки ҳамеша дар тоза кардани роҳҳо ҳастанд ва намегузоранд, ки имшабу рӯз роҳ баста шавад. Рӯзи 8 октябр воқеан дар минтақаҳои баландкӯҳи кишвар боришоти барф ба амал омад ва дар роҳи Душанбе Чаноқ, ин бештар ба минтақаи Зарафшон рост меояд, ва дар лаҳзаҳои аввали ба амал омадани боришот кормандони намояндагии Зарафшон филфард чораандешӣ карданд, техникаҳои заруриро сафарбар карданд, роҳа бо маводи зидди лағжиш поккорӣ карданд ва ин омил замина фароҳам овард, ки ба ҳаракати воситаи нақлиёт ягон монеа ба вуҷуд наояд. Яъне ин оғози кор аст, яъне ин барфи аввал аст. Мо дар оянда низ ин корро идома медиҳем, яъне ҳатман, сарфи назар аз он ки дар кадом мавсим аст, яъне дар кадом ҳолат аст, яъне шабона аст, рӯзона аст, кормандони мо ҳатман роҳа бо маводи зидди лағжиш коркард мекунанд. Ин таҷрибаро мо дорем солҳои пешам, то ин ки ҳаракати воситаи нақлиёт, яъне яхбандӣ ба вуҷуд наояд, ҳаракати воситаи нақлиёт таъмин бошад. Маркази ҳавошиносии Тоҷикистон мегӯяд, то чанд рӯзи дигар боришоти шадиди барфу борон идома меёбад ва баъд аз он боз ҳаво барои чанд рӯзи дигар гармтар мешавад ва сипас Тоҷикистонро зимистони сарду тӯлонӣ дар пеш аст. Вакилони мудофиаи Диловар Гулов, писари вазири собиқи энергетика Гул Шералӣ, мегӯянд, ӯ ҳангоми боздошт ва ҳабси пешакӣ шиканҷа шудааст. Ҳоло додгоҳи ноҳияи Шоҳмансури Душанбе ба баррасии парвандаи ӯ пардохт ва аввалин мурофиа ҳам баргузор шудааст. Диловар Гулов ба латукӯби Дилшод Нарзуллозода, корманди раёсати мубориза бо ҷиноятҳои муташаккили Вазорати корҳои дохилӣ, гумонбар дониста мешавад. Тафсилоти ин мавзӯъ дар гузориши ҳамкорам Муллораҷаб Юсуфӣ. Додгоҳи ноҳияи Шоҳмансури пойтахт баррасии парвандаи Диловар Гулов, писари Гулшералӣ, собиқ вазири энергетикаи Тоҷикистонро шурӯъ кардааст. Вакили дифои Диловар Гулов мегӯяд, ӯ дар аснои боздошт ва ҳангоми дар боздоштгоҳ будан мавриди шиканҷа қарор гирифтааст. Диловар Гулов дар латукӯби як корманди милиса, Дилшод Нарзуллозода, муттаҳам дониста мешавад. Абубакр Қулматов, вакили дифои Диловар Гулов, дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, дар курсии айбдорӣ танҳо Диловар Гулов аст ва парванда алайҳи се рафиқи собиқаш қатъ шудааст. Ба қавли ҷаноби Қулматов, мурофиаи дуввуми Диловар Гулов бояд рӯзи 8 октябр баргузор мешуд, аммо бо сабаби наомадани ҷабрдида ин мурофиа ба рӯзҳои оянда ба таъхир гузошта шудааст. Вакили мудофеи Диловар Гулов ба бегуноҳии ӯ исрор карда мегӯяд, зерҳимояаш мавриди шиканҷа қарор гирифтааст. Абубакр Қулматов афзуд, дар робита ба шиканҷаи Диловар Гулов феълан тафтиш дар нисбати амалкарди кормандони Раёсати мубориза бо ҷиноятҳои муташаккил ва нисбати худи ҷабрдида Дилшод Нарзуллозода идома дорад. Диловар Гулов дар додгоҳ аз рӯи моддаи 237 қисми 3 Кодекси ҷиноятии Тоҷикистон ё авбошӣ дар ҳолати хавфнок ҷавоб мегӯяд. Аз рӯи ин иттиҳом ба ӯ то 7 соли зиндон таҳдид мекунад. Аммо Гулшералӣ, падари Диловар Гулов, дар як суҳбати қаблӣ ба Радиои Озодӣ гуфта буд, мумкин аз тарафи кормандони мақомоти умури дохилӣ алайҳи фарзандони ӯ шикоре вуҷуд дошта бошад. Мастонаи Асо, сокини 21-солаи ноҳияи Балҷувон, инак як сол боз талош дорад покдомании худро дар назди шавҳари собиқ исбот карда, номи неки худ ва оилаашро бозгардонад. Як соли қабл ӯ пас аз ҳамагӣ 2 рӯзи тӯи арӯсӣ аз сӯи шавҳар ба доштани робитаи ҷинсӣ қабл аз издивоҷ айбдор шуда, ба хонаи волидонаш баргашт. Мастона ва волидонаш дари чандин идораро куфтанд ва азм доранд то ба охир бегуноҳ будани худро дар назди домоди собиқ ва аҳли ҷомеа собит кунанд. Ҳамкоронам Амриддин Олимов ва Сарвинози Рӯҳулло пас аз суҳбат бо Мастона ва волидонаш ин гузоришро омода карданд. Мастона лаҳзае аз зиндагиро мебинад, ки аз он умеди хушбахтӣ дошт, зиндагиашро ба фоҷиа мубаддал кард. Бо шавҳараш ҳамагӣ 2 рӯз зиндагӣ кард. Шаби дуввуми арӯсӣ ӯро латукӯб карда, ба айби бебокирагӣ аз хона берунаш сохт. Бурд овар, ман ба гардан ки нагирифтам, то чанд задам, та гӯш фақат бингас мекунад. Сара мегӯ ки сард тақсим шудагия, бисёр тарафи чапам да зада духе. Намешавад, то чанд хаб мекунӣ, намешавад, дастаки товуш мета. Ки бугӯй мегӯй, нагӯй озам, инҷа лич соф ҳам дар берун мекунам, аввалаш ки мӯҳо пок лиси мекунам. Як сол гузаштааст, аммо ҳанӯз аз фишори равонии он рӯз нараҳидааст. Мерам кӯчада фир мегардам, не ки ӯ одам на бача салом мета, хиёл мекунам одамай. Тама хеле бигӯй ки хидма камта чӣ бигирам, ки не дига одамай намеша. Ӯро табибон ташхис карданду бегуноҳ баромад. Мегӯяд, аз истеҳзои мардум ҳанӯз ҳам халос нашудааст. Чашми волидайн, ки ба бахти ӯ мегирянд, ӯро нороҳат мекунад. На як сол як моҳ меша, як маърака меша, оче ман намерам. Яки намерам, якам гап мезананд, манеш вардош намекунам. Баъди бозгашти Мастона аз хонаи шавҳар, падараш аз деҳа ба шаҳр омад ва модар бемору аз маъракаҳои хурсандиву мотам дур шуд. Ба гуфтаи Мастона, падараш то ҳол санадҳои ташхиси ӯ дар даст дар ба дари мақомот мегардад. Фарзандат бинбира оруд намереза. Не ки я зайле аст, ки то тамоми аҳл оилата кора мекунад. Куҷойда ки мераи, ки буд и навасаи халифа, кияй навасаи Саидаброра. Дар ҷомеаи суннатии Тоҷикистон мавзӯи бокира будани арӯс аз воҷиботи таъсиси оила аст. Онро то андозаи ченаки виҷдон ва номуси як авлод таъбир мекунанд. Биноан як сол аст падари Мастона талош дорад бо имдоди мақомот касонеро, ки ба духтараш ба қавли ӯ туҳмат карданд, ҷавобгар созад. Каме ҳам бошад, ҷуброни зарари равонии худу духтарашро аз онҳо бигирад. Асос ҳозир ҳамин чи ма якам одам ҷазоша бибинада, димдофа бо як духтар дигар ҳаётчун аст. Баширов, Чепига, Петров, Мишкин. Тафсилоти нав дар моҷарои заҳролудкунии Сергей Скрипал, афсари мустаафии рус дар Бритониё рӯ зад. Сомонаи таҳқиқотии Беллингкат иддао дорад, ки номи воқеии шахси дуюми муттаҳам дар заҳролудкунии Сергей Скрипал ва духтараш Юлияро ошкор кард. Ба навиштаи ин нашрия, нафари дуввум, ки дар заҳролудкунии Скрипал айбдор аст, дар асл Петров набуда, Александр Евгеньевич Мишкин ном дорад. Ҳамкорам Соҷидаи Мирзо дар бораи ҷузъиёти ин моҷаро гузориш медиҳад. Мы на самом деле те, кого и показывали. Руслан Баширов. Александр Петров. Гурӯҳҳои таҳқиқотии The Insider ва Bellingcat номи воқеии гумонбари дуюми ҳамла ба корманди пешини истихбороти Русия Сергей Скрипалро ошкор карданд. Ба қавли The Insider ва Bellingcat, ин нафар, ки моҳи март бо номи Александр Петров ба Британия сафар карда буд, дар асл табиби идораи истихбороти низомии Русия Александр Евгеньевич Мишкин аст ва ӯ 39 сол дорад. Мишкин соли 1979 дар деҳаи Лойгаи вилояти Архангелс ба дунё омада, маълумоти тиббиро дар яке аз академияҳои низомӣ гирифтааст. Ҳангоми таҳсил ӯ ба хадамоти иктишофии Русия ба кор ҷалб шуд. Соли 2010 ба Москав рафт ва дар он ҷо шиносномаи нав бо номи Александр Петровро дарёфт кард. Беллингкат ва The Insider мегӯянд, шахсияти Мишкинро дар асоси иттилои чандин манобеи наздик ба худи ӯ муайян карданд. Идораи додситонии Британия бар ин назар аст, ки моҳи марти соли равон дар шаҳри Солсберии ин кишвар ду шаҳрванди Русия, Александр Петров ва Руслан Боширов, ҷосуси собиқи рус Сергей Скрипал ва духтари ӯро бо гази Новичок заҳролуд карданд. Сергей Скрипал, афсари пешини идораи истихбороти Русия, соли 2006 бо иттиҳоми ҷосусӣ ба фоидаи давлатҳои хориҷӣ маҳкум ба зиндон шуд. Соли 2010 ӯро бо агентҳои рус, ки Амрико боздошт карда буд, иваз карданд. Додситонии Британия мегӯяд, ду гумонбари ҳамла ба Скрипал ва духтари ӯ Юлия бо номҳои мустаор вориди ин кишвар шуданд. Моҳи гузашта Беллингкат номи воқеии Руслан Бошировро Анатолий Чепига эълон кард. Рӯзи 13 сентябр ду мард дар суҳбат бо телевизиони русии Раша Тудей худро Петров ва Боширов, шаҳрвандони мулкии Русия, муаррифӣ карданд. Онҳо гуфтанд, ки бо хадамоти иктишофии ин кишвар робитае надоранд ва ба Солсбери барои тамошо рафта буданд. Москав то ҳол ба навиштаи Беллингкат расман вокуниш накардааст. Аммо ҳафтаи гузашта президенти Русия Владимир Путин дар форуми иқтисодии Москав ба суоли хабарнигорон дар бораи Скрипал посух дод. Баъзеҳо Скрипалро қариб ки ҳомии ҳуқуқи башар муаррифӣ мекунанд. Ӯ танҳо як ҷосус аст, хиёнаткори ватан, гуфт Владимир Путин. Толор ба ин суханони Путин кафкӯбӣ кард. Есть такое понятие «предатель Родины». Рӯзи якшанбе хадамоти наҷоти Туркия як гови ҳомилаи маҷрӯҳро аз дарае ба оғили соҳибаш интиқол дод. Искандар Хоҷамирзода идома медиҳад. Кӣ гуфт, ки говҳо парвоз намекунанд? Рӯзи шанбе дар Туркия як гови 400 килограммаи ҳомила тавассути ҳаво ба ҷои амн интиқол дода шуд. Ин гов ибтидо аз пода дер монда, сипас 8 рӯз дар кӯҳҳо саргардон буд. Вақте говро пайдо карданд, пои ақибашро ҳам шикаста буд. Амалиёти наҷоти гов 2 рӯз идома дошт. Мақомоти шаҳраки Калеҷики канори пойтахти кишвар, шаҳри Анкара, интиқоли говро бар ӯҳда гирифта, дар наворе нишон додаанд, ки чӣ гуна ин ҳайвони маҷрӯҳро ба оғили соҳибаш бурда мерасонанд. Умед Ҳасанбеков, узви дастаи мунтахаби самбои Тоҷикистон, бо тасмими Федератсияи байналмилалии самбо барои истеъмоли допинг ё маводи доруворӣ барои варзишгарон мамнӯъ муваққатан аз ҳаққи ширкат дар ҳама гуна мусобиқоти байналмилалӣ маҳрум гаштааст. Дар ин бора Федератсияи байналмилалии самбо дар сомонаи расмии худ хабар додааст. Ёдовар мешавем, Умед Ҳасанбекови 30-сола, паҳлавони тоҷик, дар мусобиқаи самбо аз рӯи барномаи бозиҳои 18-уми тобистонаи осиёӣ, ки имсол дар шаҳри Ҷакартаи Индонезия баргузор шуд, медали нуқра гирифт. Бар асоси қоидаҳои байналмилалӣ, Умед Ҳасанбековро метавонанд аз бозиҳои осиёӣ дар Индонезия хориҷ намуда, натиҷаҳои нишондодаашро дар мусобиқаи самбо бекор кунанд ва ӯро аз медали нуқра ҳам маҳрум созанд. Ин хабари охири барнома буд. Бо хабарҳои бештар шумо метавонед дар вебсайти мо cw ozodi.org ошно шавед. Саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам фаъол ҳастанд. Наворҳои видеои Радиои Озодиро метавонед аз саҳифаи вежаи Озодӣ Видео дар Ютуб тамошо кунед ва ба ин канал обуна шавед. То дидори баъдӣ, Худо ҳофизи ҳар яки шумо бошад.